Баъдро сета телефоно гизала гирифтагим. Не XR корпуси 14 дай, XR корпуси 14 дай, оригиналай, 2200 сомонай. Не XS, XS нархиш 1800 сомай. Не X-иш, X-иш 1800 сомай. На баъдро тамошо кунин. Сета телефоно гизала гирифтагим. Лайкҳоро бизанед, подписаться кунин. Дар Қирғанда магазин якай спон iPhone овардаги, iPhone гизала гизала, iPhone 12, 13, 14, 15, любой хел iPhone овардагим. Баъдро на биен, телефонои гизала гизалаи шаҳри Бохтар, кӯчаи Бобо, магазин якай споне. Баъдро на биен, баъдро марҳамат. Любой навъ телефоно ҳаст. Алиш болош любой кора мекунам, баъдро. Бозори Фарҳон, дукони 121 ай. На баъдро тамошо кунин, iPhone 12, 13, не Realme 256 гига, 1600 сом. Не S21 Ultra, бародаро, 4000. Тамошо кунед, любой модел телефон ҳаст ина, марҳамат, бародаро. Бин, алиш болоштум любой кора мекунем, марҳамат. Бин, бародарҷону, ина.